Эй, биё иҷа. Ира ба ҷо кинем, ки нафаҳмада, нафаҳма, ки иҷода камера дорам. Ина, Умед, ту як кунҷ да бис. Биё иҷа. Ман вақто тарсисам, ки яке ҳам гап меша, ҳамун проблема. Салом алейкум. Сӯза, ака, хубӣ? Чӯка, ака. Ассалому алайкум, бародаро. Чӣ хеле ки якчанд филми, ҳами видеое ки тамошо кардем. Хулос, бародаро, баъзе дар хотират омад, ки и ака кадом акай, видеош кай бирома буд, ҳамаша аллакай шинохтен якара. Хоҳиш мекунам, бародарҷонои ман, бас сабр, то охира гӯш кунед, ки баъди ин навора карданмон чӣ гап шид, чӣ нашид. Ами видеора хоҳиш мекунам, то охира тамошо кунед. Хоб, бародарҷоно, чӣ хеле ки ҳамун видеодани гуфта будам, ана мо Кулоб сафар кардем барои ҳами съёмка пеши як апае, ки инвалид буд. Мо ҳами хел ҳолат хати рӯбарӯ шидем, рафтем, навор кардем. На, чӣ хеле ки як иқа ҷоша диден, ина оз бо иқайгаша мемонам, як тамошо кунем, бародар. Я 10 қопор дай ҳамора гирифта ба хонара бурдан дар кои ин поён, ин поён, поёни бозор. Баъд чанд сум мебаранд? Чӣ хел? Я 10 сум мета мебарем. Ина, чӣ хеле дидем, бародаро, ана ҳамин нафар. Бо хоҳиш мекунам, видеоро то охира ба сабр, ба диққат гӯш кунем, бародаро, чӣ гапҳо шидагиай. Хулос, ки мо ҳамун чен амира дидем, дилмон сӯхт. Ҳами акада рафтем, ай барои Аллоҳ видеош кардем. Ана, хулос, ки сумуш ҷамъ шид. Ҳамаш и ба дастгирии худи шумо буд, бародаро, ба дастгирии шумо буд. Гарчанде ман сабаб шида навор ка бошам, не ки дастгирии шумо, агар шумо сум намепартофтен, и чиз намешид. То охира гӯш кунем, бародаро. Хулоси гап, ки бародар, агар имконият чи боша, лайкотона монед, ки дигар ҳамин бародарони огоҳ шаванд, ки мисоли видеора бисёриё дида буданд, ҳамн бародаро дани паҳн шава ва ҳамира тамошо кунанд. Ана, кадомед ки хоҳишманде, як лайки монед, бародарҷоно, видео паҳн шава. Баъд бигумтон, ки комментария бад накунен, аввал то охира навора гӯш кунен, бародарҷоно. Баъд, пожалуйста, агар ноҳақ бошам, майли бигирен, чизе ки менависонен, ҳақорат мекунен, чӣ коре мекунен, иш дар ихтиёри худтон. Просто то охира ба сабр гӯш кун, баъд коммента бинавис. Нигаҳ ки, бародаро, мо навормона кардем, ана акара пинҳонӣ камера кем, ахир дар қоил шидем. Мисол, гуфтем, ки мо хита ҳами хел навор кардестем, мо кӯмакат мекунем. Хай, рафтем, хонаша дидем, дар ҳақиқатан камбағал. Чиш кардем, хонаш не, квартира мешид, иҷора буд. Хулос, бародарҷоно, ки видеош кардем, хай, сумуш ҷамъ шид. Айбан якчанд қа гузашт, ки гуфт: «Додарҷон, ана баъди видеокагид, худоро шукр, ки хайна участка гирифтем, хонамона як каме беш кардем, хонам як камтар мушкилӣ дора, мисол, зӯрам намераса». Чӣ хеле ки видео дар фаҳмонда буд, саломатии худашам хуб набуд, ай духтарчашам ни. Хулос, ки гуфт, хеле ана якчанд қайга сум дар кора, бародарҷоно, ки гуфт: «Бародарҷон, якчанд қайга сум дар кора, ки шитоби ма хонама тиреза надора, клеёнка кашидаге, тиреза надора, хунакай хона». Аммо вақт на хунакӣ шидеста буд, пешаи ҳамин Туркия омаданам буд, да, бародаро. Баъд, хулоса, ки ман рафтам, хай, хонаша дидем, як ҳамун Кулобда, намедонам, як тарафи кӯҳсора, намедонам кадом қишлоқе, бародаро, ман уқа соз намедонам минтақаи Кулоба. Хулос, ки ҳамунҷо як участка гирифта, хеле наздик шидани хона ҳастай, уҷа нав бигем участка додистам. Хона хуб, мисол, гирдиш не ки кушода, хел гирча забор каги нест. Хай, хонара более-менее када, як хонага, агар хато накунам, як коридори як хона, агар хато накунам, ҳамун видео даволи ҳаст. Дуюм наворшани рафтем. Оли ман ина порчара мемонам, як бор бинед, бародаро. Ба дидорбинӣ як эҳтиёҷманд рафтем, ки ӯро якчанд моҳ пеш пинҳонӣ навор карда будем. Хостем аз ҳолашон бохабар шавем, чӣ ҳол дорад. Салому алайкум, бародарои азиз. Чӣ хеле тамошо кардастем, мо дар шаҳри Кулобем. Хоҳиш мекунем, навора то охира тамошо кунем. Акая буд. Ина, бародаро, ина иҷа коридорша, ина ҳами қадар бигем шидак. Ман раҳмат мегӯм, бо мегӯм, ки ҳазор раҳмат ҳамун нафароеда, ки дасти кӯмакшона дароз кардан. Ин ҳами қадар бигем шидак. Хайна, дидем, бародаро, ана и хона, бигем, ҳамаш ба дастгирии шумо буд, бародарҷоно. Ҳамаш ба дастгирии шумо буд, бародарҷоно. Хулоса, ки ҳамин навора кардем, просмотр кам гирифт, бародаро. Хай, хитон медонед, ки ба хотире ки одамо да ёрдам шава, якумш, шумо сабаб мешавед, ки лайк мемонена, видео паҳн мешава. Дуюмаш, ҳамин шумо сабаб мешавед, ки ягон сум ёрдам мекунед, худи эҳтиёҷманд камбудиш буд мешавад, чӣ касалӣ бошад, чӣ дигару дигаш. Ана, хулос, дигар, бародарҷоно, ки видео чӣ хеле ки кам просмотр гирифт, дуюмги видеош, ки хоноша нишон додем, кам просмотр гирифт, бигӯем, суми дар кориш ҷамъ нашид. Ростига, бародаро, и яка маҷбур шид, намедонам чӣ хеле кард, ки Россия рафт. Россия рафт, худаш саломатиш хуб не, фарзандаш саломатиш хуб не, хес бирафт Россия, маҷбур шид, хес рафт, якчанд хаина кор кард. Якчанд вақт шид, ки мо дар связь буруместай, ки бародарҷони, нами хел омадем, ҷои кора дигар хел гуфтан, омем, кор тамоман дигар хел, соати кори кор вазмин, маошаш беҳад камай, сум роикан наметонам хона. Бечора намта чӯй қоқ шида, беҳади бад хароб шидагиай. Ҳозир ман видеоша бо мемонам, тамошо мекунед. Ман гуфтам: «Хай, бародарҷон, на ту дар худи Россияи, ман худи дар Туркия, не ту дар Тоҷикистон, не ман дар Тоҷикистонам, ки навор кунем. Хубтараш я навор кӣ, гапота бугӯ, ман дар равон кун, ман мемонам, бародарое ки даст ба хайрай, иншааллоҳ, ёрдамат мекунам». Ина моҳи шарифи Рамазонай, бародарҷоно, хосае барои Аллоҳ як борга амо акара дастгирӣ кунем, ки ами гуфти гапҳо бирава, камбудиша буд кунад. Саломатиш хуб нест, духтарашам хуб нест. Бигем, ойлике ки метаниш, фақат шикамсериш мешавад, суми квартираш мешавад, намедонам, мега, вазъиятам безеб шидаге. Хай, ҳамин видеода бо худаш фаҳмондаге, гӯш мекунен ӯзӣ. Ай ман ҳамиқа гуфтаниям, ки хос ай барои Аллоҳ дар моҳи мубораки шарифи Рамазон дасти кӯмакро дароз кунен. Ман ҳазор раҳмат мегӯм ҳамон нафароеда, ки ҳар як видеои ма дар лайк мемонад, дастгирӣ мекунад, ҳар як нафаре, ки дар ҳамин эҳтиёҷмандо, мисол, ман мемонам, маро бовар мекунанд, ранги бародаршон кӯмак мекунанд, ё ин ки ҳар як навори маро, бигӯем, ждать мекунад, ки ман навор кунам, ӯ тамошо кунад. Ман миннатдорам ай ҳамат. Ҳамат як бародари маен. Мисол, бача бошен, как ака, как додари ман мешен, не ки агар духтар бошен, мисли хоҳару апаи ман мешен, мисли фарзандои падарам. Кадомит калоне, мисли падару модар ҳисоб мешен. Ҳаматона ман хоса барои Аллоҳ дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Ҳамин шумоем, ки ман пеш мерам, мисол, одамоеро ки навор мекунам, ёрдам мекунем. Ҳазорон раҳмат ба шумо, бародаро. Ҳамада як сумӣ метонед, 10 сумӣ метонед, чӣ қадари зӯртон мераса, ё бигем, хайр карда натонӣ, ҳадди ақал як навор, як лайк бимон, ки навори мо паҳн шава, як комменти хуб бинавис дар ин моҳи шарифи Рамазон, ё ин ки бигӣ, ами ссылкаи ами видеора Ютуб да тамошо дорӣ, дар Ватсап я бигӣ, историяш ки, иншааллоҳ, ки бо тамошобиное, ки дар Ватсапи тай, нахоҳӣ, во ягон сум ёрдам накунанд. Ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон, бародарҷонои ман. Иншолло, ки бо ҳаракат мекунем, ай ҳами Туркия бо ягон наворои хуб кунем, бо ҳамин дастам бираса, кадомита чӣ кӯмаке аз дастам меояд. Ман чӣ хеле ки дар хизмати мардуми тоҷикам, халқи тоҷикам бидам, ҳастам ва мемонам. Иншолло, ба хости Аллоҳ, то вақте ҳастам, дар хизмати мардуми тоҷикамам. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад, чӣ дар ватане, чӣ дураи ватан. Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Зинда бошед, мардуми тоҷик, мардуми банангу баномуси тоҷик. Ҳамато барои Аллоҳ дӯст медорам. Зиндаву саломат бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ба моҳи шарифи Рамазон табрик таҳният мекунем, мегӯем шуморо. Ман чи канали Бобоҷон Медиа, шумо, аз шумо хоҳиш дорам, Бобоҷон Медиа, аз шаҳрванд мо, бачае ки дар чи Медиа 88, дар Медиа 88 ман ароба мекашидам. Ами Бобоҷон Медиа чӣ карда, ман навор кард мада. Аз барои Худо, аз барои Аллоҳ, духтаршам касалай, беморай. Ман мехоҳам, ки як дастгирии дигар кунем. Маро як чӣ кардам, ақидатам кардам, фаребам кардан, хезам, омадам ба Москва, як ҷои, як магазинда кор, як фирмада кор кардам, магазинда, ки якш чӣ нашистам. Ман ҳам касалам, ҳам бемор, касале ҳастам, ки наметавонам. Ман чӣ карда, бемор шудагиам. Мехоҳам, аз барои Худо аз шумо хоҳиш, талаб дорам, ки як дастгирӣ. Аз шумо хоҳиш дорам, ки дар моҳи шариф Рамазон хайр кунем моро, ҳамин ғарибиёда, бачаҳои ғарибиё, одаме ки фарзанда чие ки, илтимос аз барои Аллоҳ, аз барои Худо барои дастгирӣ кунед, ки ман фарзанди ман бемора, ман беморам, кор натонистам. Илтимос аз барои Худо, бар моҳи шариф Рамазон илтимос кунед, ки як дастгирӣ бикунед, як кор кардан суми надорам, ки ба Тоҷикистон бирам. Илтимос, акаҷону апаҷону, илтимос кунед, бачаҳое ки ҳастанд, ки дастгирӣ мекунед, илтимос. Ман хонав дари ман подписаться шумо, бачаи шумо, кӯмаки шумо, як кӯмак, як видеои аввала кардем, кӯмак кардем, як хонача кардам, як хона кардам, аммо хонаи кардагӣ овч гирифта, суми надорам, ки фарзандам табобат кунам. Хонав дари ман, илтимос кардам, акаҷону апаҷон, илтимос, маро як дастгирӣ дигар кунед. Илтимос кардам, як дастгирӣ бикунед, ки барои худ дар моҳи шарифи Рамазон хайр кунед. Илтимос, ман картаро мегӯям, акаҷоно, як дастгирӣ кунам. Илтимос кардам, дар хайр, хайри шумо дар қабул мегардад дар моҳи шарифи Рамазон. Илтимос, ман ҳам Тинькоффтон, ҳам Сбербанк +7 910 49 29 167. Бо такрор мекунам: +7 910 49 29 167. Илтимос, Абдуқуддус Каримов мегӯяд, ба ҳам Сбербанк дорам, ҳам Тинькофф, ҳардуш ба як ном ватсапанд, дар ҳамин номе ки ҳозир гуфтам: +7 910 49 29 167 дар ватсапанд. Бовар накунед, бо занг бизанед, ба аввал бипурсед, бибинед, хонаи ман ба номи худ чӣ кард и бобоҷон, акай бобоҷон. Илтимос, ҳамун хонае ки чӣ кардем, вайрон авария нашиста, овч гирифта, фарзанди ман хонаи мо машта, и духтарчаам касал аст, дигар бемор шуда, чӣ кор кунам, натонистам рафта. Илтимос, аз барои Худо як дастгирӣ бикунед, худо, акаҷон. Инами бовар накунед, ин аз картаи Сбербанк, ина Сбербанк, Сбербанк карта, ина бо картаи Сбербанк ман мегӯм, коти дурустша 02, картаи дурози Сбербанк намеша, мегӯм: 22 02 20 69 01 89 67 41. Бояд бори дигар: 22 02 20 69 01 89 67 41. Инами картаи Сбербанк номри дурозша, акаҷони мо, номри дурозаш. Ана Тинькофф, мани Тинькофф, ози мо Тинькоффа ҳамин чиша мегӯ, рақами дурозша: 22 00 22 00 70 19 20 43 82 38. Бояд бори Тинькоффа бо 22 00 00 70 19 20 43 82 38. Илтимос, аз барои Аллоҳ, аз барои Худо, илтимос кардам, ки як дастгирӣ кун. Илтимос, аз барои Аллоҳ, аз барои Худо, илоҳи ман бахшида гузаштагони мо, таърихи ман. Худо кадоме ки хайр мекунад, хайри кардагитон қабул бигирад, як тана, ҳазор ка ҳазортон, миллион шавад. Илтимос, аз барои Аллоҳ, омин, Аллоҳу акбар.